لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Умедворам, ҳамагитон хуб ҳастен. Хубии шумо орзуи ҳамешагии ман аст. Влог имрӯзаро аз тайёр кардани манту сар мекунем. Мантуи имрӯзамон бо каду мешавад. Мантуи кадугӣ мекунем. Чанд қабуд мантуи кадугӣ кардагӣ набудем. Ҳама маҳсулотое ки барои манту дар корай, ман ҳамаша шушта тоза кардам. Намихе майда мекунему баъдан камтар намак мекунем, мурч мекунем, ша камтарак зирарам андохтума, камтар рӯған. Ҳамашона хушрӯ карда аралашон мекунем, мемонем, местаю, баъдан зуволаша мегирем. Дар зуволаш ма як дона тухм андохтум, оби хунук, намак, орд. Влога то охирша тамошо кунен, дастгирия фаромӯш накунен, тамошобинони азиз. Фақат аз шумо як дастгирӣ. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك له حب من يحبه فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك له حب من يحبه فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك له حب من يحبه فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك له حب من يحبه فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حب Мантуи мо тайёр шуд. Ана ҳамин хел омад. Ба мо иштиҳои таом, кадоми хӯрдеса, ба ваё ҳам иштиҳои таом. Дар иҷа боша камтарак зуболои мантумон зиёдтӣ кардак. Анами хел тунукшон кардум, камтар рӯған мекунему, фатиршон мекунем. Фарши мантумонам камтар зиёдтӣ кардак. Маъмули истои мантупазака пур кардум. Бас, оилаи мо бисёр нестай, камем. Як мантупазак бастай мода мондагӣ фаршумона гирифтум, камтарак зуволаи самбуса доштум дар морозильник, зуволаи тайёр. Ози ваёша самбуса мекунем. Нам хеле тунукшон кардуму самбусаи кадугӣ. Самбусорам печондем ҳамашона, намихел фатирам тунук кардум, хупар кардум, ҳамашона дар лист мемонем, духовкада мемонем шона ки то ки пазан. Ина самбусао пухтан, фатиромонам пухтак, анамихел омадан ба мо иштиҳои таом кадоми хӯрдаста, ба ваё ҳам иштиҳои таом. Дӯстони азиз, влоги имрӯзаро дар ҳаминҷа ба охир мерасонем. Аз ҳамагитон миннатдорум барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. Шумо ҳастем ки канали мо пеш мерад, ҳамаш ба дастгирии шумо. Касоне ки обуна шудагӣ нестанд, обуна шаванд, подписаться кунед, лайк, комментария моне. Аз шумо фақат дастгирӣ, дӯстони азиз. Дар паноҳи Худо бошед, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. То видеои оянда Худованд ҳамагите нигаҳбон бошад.